ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар гардиши Ленинград қарор дорем, ноҳияи Рӯдакӣ. Аз ин тараф дар инҷо фабрика, аз ин тараф рост ро ба сӯи моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад ро ба сӯи чойхона ва маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯши имрӯз замон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо мактаб аст. Аз ҷои омадагимон то хоная 2 километр мебошад дӯстони азиз ва хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи хонаи фурӯшӣ ворид мешавем. хонаи фурӯши имрӯз замон иборат аз 4 сотиқ замин, 4 дархона мебошад, 2 та ошхона дорад, 2 та ҳоҷатхонаву ҳамом, техпаспорт ҳаст, бо барқ ва об таъмин мебошад. навормона ҳатман та охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. маҳрамат шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳамоми беруна боз дар дарунам ҳаст. дар инҷо бошад ҷои склад бениҳоят калон мебошад. дар қафоам 1 метр ҷо ҳаст. дар инҷо меҳмонхона, яъне якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва аз ин дар медороем. дар инҷо боз 3 ҳуҷраи дигар, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳамоми даруна. ва ман ҳамин дари ошхонаи беруна мебошад дӯстони азиз. дегдон хона гӯем. ҳамаи дарахтҳои ҳавлӣ мевадиҳанда мебошад. марҳамат, ман ҳамин гуна ҳавлии зебо аз склад шурӯъ мекунем. ин склад мебошад дӯстони азиз, ҷои чизмонӣ. дар қафоям боз ҷо ҳаст дӯстони азиз. метавонед чизҳои лозимиятонро дар ҳамин ҷо ҷойгирӣ кунед. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. меҳмонхона падъабои тайёр аст. як ҳамин ҳуҷра бетаъмир мебошад дӯстони азиз. дигар ҳуҷраҳо ҳамаашон таъмир доранд бо ҳамаи чизу чораш. фақат ки ҳамин меҳмонхона бетаъмир аст. меҳмонхонаи калон мебошад 320 ба 9. монтажи барқ ҳамаш кардагӣ. ин даруни бино. дар инҷо коридори калон 260 ба 6 мебошад ва дар инҷо дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ҳоҷатхонаву ҳамом, чорум ҳуҷра ва ошхона. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи кӯдакона мебошад. хона бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. ҳамаи мебел, техника, қолину паласҳо меистанд. аз беғарзи ман ҳамин диван. ин сеюм ҳуҷраи истиқомат мебошад, ҳуҷраи хоб ва фақат ман ҳамин дивана мебарам, тамом. ин шкафам меистад. ҳамин дивана мебарам, тамом. дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳамом дӯстони азиз. ман ҳамин ҷо ҷои ҳоҷатхона мебошад ва хеле ки дидед фишори об баланд аст. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. бочка 1 тоннагаи об дорад. ва ин охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ таъмир дорад, мехарен, медуроену зиндагӣ мекунен. инҷо бошад якум ошхона, ошхонаи даруна. ҳама ҳуҷраҳо дӯстони азиз треза доранд. ва ин бошад дегдонхона, яъне дуюм ошхона дӯстони азиз. мана ҳамин гуна мебошад. маълумоти хонаро боз такрор мекунем. 4 сотиқ замин, 4 дархона, 2 та ошхона, 2 та ҳоҷатхонаву ҳамом. нархи хона бошад 550 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0356 мебошад. фақат ватсапаш кор мекунад дӯстони азиз.
метавонед муроҷиат кунед, боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ман ҳамин гуна ҳавлии зебо дар деҳаи Румӣ 2 ноҳияи Рӯдаки қарор дорад. дар наздикии хона мактаб аст дӯстони азиз, мағозаҳо, дорухонаҳоям ҳаст. то павороти Ленинграда, яъне то раҳи Карона 2 километр мебошад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамои 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.